شرف davlatmurod. салому алейкум дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. дӯстон, ба шумо либосҳо ва пойафзулҳо аз Туркия ва Кавказ бо нархи дастрасро пешниҳод менамоем, ки ба сифаташ кафолат дода мешаванд. либосҳои мо дар таншинам ва бисёр бо дизайнҳои замонавӣ, ҳам стили варзишӣ ва ҳам классика пешниҳод карда мешаванд. ҳамарӯза дар телеграм-канали Шермардон Шоп борҳои нав ба навро мегузорем, ки силкаш дар комментария ҳаст. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон дорем. инчунин барои фармоиш дар ватсапи рӯи экран буда нависед. дӯстон, дирӯз маросими расмии вазкашӣ ва рӯбарӯ байни Шараф Давлатмуродов ва Анатолий Токов бо муваффақият гузаронида шуд. ҳарду варзишгар вазни даркориро карданд. варзишгари тоҷик Шараф Давлатмуродов ба ҳарифаш Анатолий як мандарин тӯҳфа кард ва ба суоли ровӣ ки барои чӣ ба ӯ мандарин дод, Шараф гуфт ки пас аз ба мушкилӣ зиёд вазни даркориро кардан, Анатолий бигзор мандаринро хӯрад, чун витаминҳои зиёд дорад ва як реванши хуб ба мухлисон пешниҳод кунад. Просто что прошли такую ночь тяжелую, и вот как раз ему витамины, чтобы завтра уже мы показали хороший, красивый бой, чтобы восстановился Толя. Видишь, как я забочусь о твоем здоровье, Толь. дар ҳақиқат имрӯз моро як муҳорибаи бисёр ҷаззоби интизор аст дӯстон. муҳориба соати 17:30 ба вақти Москва ва 19:30 ба вақти Тоҷикистон оғоз мешавад. прямо эфири бепули ин муҳорибаро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед, ки силкаш дар комментария ҳаст. худи ҳозир дар омада овна шавед то аз тамошои ин муҳориба қафо намонед. ҳарду варзишгар ваъда доданд ки беҳтарин муҳорибаро пешниҳод мекунанд ва мо бо тамошои худ ба ин муҳориба ҳусни дигар зам менамоем. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеои навбатӣ хайр.